Барномаи Ахбори Озодӣ аст, ки дар он хабарҳои рӯзи 10 сентябрро хулоса мекунем. Ман Мумин Аҳмадӣ барномаро аз студияи Радиои Озодӣ дар Прага пеш мебарам. Нигоҳи кӯтоҳ ба муҳтавои барнома. Полша ё Лаҳистон вуруди бесарнишинҳои Русия ба хокашро дасиса номид ва бо паймони низомии НАТО машварат мекунад, ки бо Русия чӣ кор кунанд. Мақомот қатли зан бо се фарзандашро дар ноҳияи Рӯдакӣ таҳқиқ доранд. Ҳамсояҳо ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ҳодиса онҳоро ваҳшатзада кардааст. Кӯдакҳо метарсанд, ду кӯдаки майда дорам, як 6 сола, як ҳашту мехонад. Тоҷикони муқими Қирғизистон мегӯянд, пас аз солҳо дубора нафаси сабук мекашанд. Гузориши вижаи Радиои Озодӣ аз зиндагии тоҷикони Қирғизистон. Қирғизу, тоҷику, узбек ҳамаму бо ҳам дигар бо иттифоқӣ зиндагӣ мекунем. Мегӯям, мана тӯи тамошоҳо мешавам, чӣ хеле корон боша, ҳамамо ягем. Ва шурӯъ мекунем аз Полша ё Лаҳистон. Дар ин кишвари аврупоӣ, узви созмони низомии НАТО, чанд паҳбод ё дронҳои Русия ворид шудаанд, ки Лаҳистон инро таҷовуз ва иғвогарии ҳамаҷониба номид. Мақомоти лаҳистонӣ гуфтанд, ки шаби 9 ба 10 сентябр чанд ҳавопаймои бесарнишини Русияро дар осмони ин кишвар сарнагун карданд. Аз соли 2022, ки Русия ба хоки Украина ҳуҷум кард, бори аввал аст, ки паҳбодҳои ин кишвар вориди хоки як давлати узви НАТО мешаванд. Лаҳистон узви НАТО ҳаст ва ин созмони низомӣ вазифадор аст, ки ҳангоми таҷовузи беруна ба кишвари узваш ба он кӯмаки низомӣ расонад. Доналд Туск, сарвазири Лаҳистон, гуфт, ки 19 паҳбод вориди осмони ин кишвар шуданд ва нерӯҳои лаҳистонӣ чор тои онҳоро сарнагун карданд. Ӯ гуфт, ки аксари ин дронҳо аз хоки Беларус ба парвоз омадаанд. Лаҳистон вокуниш ба воқеаро бо паймони НАТО машварат мекунад. Мақомдорони НАТО гуфтанд, ки бори аввал аст, ки ҳавопаймоҳои ин паймон бо чунин хатаре дар як кишвари узв рӯбарӯ мешаванд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Мақомот қатли як модар бо се фарзандашро дар ноҳияи Рӯдакӣ таҳқиқ доранд. Ҷасади ин зан бо фарзандонаш зоҳиран пас аз 2 рӯзи кушта шуданашон пайдо шуданд. Сокинон аз ин ҳодиса ваҳшатзада шуданд ва умедворанд, ки қотилон ба зудӣ пайдо мешаванд ва онҳо бидуни тарс ба зиндагии худ идома медиҳанд. Алишер Зарифӣ ва Зарангези Наврӯзшоҳ, хабарнигорони Радиои Озодӣ, ба маҳалли ҳодиса рафтанд. Деҳаи Дарёбоди ноҳияи Рӯдакӣ. Кӯчаҳо камодам ва сокинон бо тарсу эҳтиёт бо дигарон суҳбат мекунанд. Дар яке аз хонаҳои ҳамин маҳалла ҷасади Шаҳло Назароваи 45-соларо ҳамроҳ бо як писару ду духтараш пайдо кардаанд. Хабари марги онҳо аҳли деҳаро ошуфта ва ғамгин кардааст. Аз сабаби он ки аз идораҳои гуногун, аз мақомотҳои гуногун дар ин ҷо ҳузур доранд, онҳо бо далели халал нарасонидан ба рафти тафтишот нагузоштанд мо вориди манзили марҳум шавем. Аз суҳбати ҳамсояҳо маълум шуд, ки ҷасади занро бо се фарзандаш дар деҳаи Сарои ноҳияи Файзобод ба хок супурданд ва хонаводаи зан ва мард дар он ҷо ба сар мебурданд. Фоҷиае, ки ин ҷо рух додааст, сокинони маҳалларо дар ҳарос гузоштааст. Маҳмадалӣ Валиев, яке аз сокинони деҳа, мегӯяд, имрӯз ба кор нарафт, нахост хонаводаву фарзандонашро танҳо гузорад. Кӯдакҳо метарсанд, ду кӯдаки майда дорам, як 6 сола, як ҳашту мехонад. Шавҳарш бечора як бор мачида даим ба бечора Россия дар меравад, я Россия да иҷам мешавад. Медонем, шумо одами инсони хуб, одами ганда набуд, за як кас ҳамбадӣ надорем, иншоалло, як кас чӣ надорем. Ҳамаи кӯдаком тарсанд, дига ба ҳамаи ҳамсоё меоянд, дар як ҷо хоб мераванд, метарсанд. Қишлоқ дар ваҳла омад. Дили ман барои ҳам кӯдакако месӯзад, вақт гапа рост шавад. Вай кӯдакҳо чӣ гуноҳ дошт? Мақомоти интизомӣ, ки атрофи манзили хонаводаи марҳум ҷамъ омадаанд, ҳамсояҳоро бозпурсӣ намуда, изи ангушт мегирифтаанд. Бархеро ҳушдор доданд, ки беиҷоза бо дигарон дар ин бора суҳбат накунанд. Масъулони деҳа аз сокинон хостанд, ки эҳтиёткор бошанд ва кӯдаконро беназорат намонанд. Таъкид карданд, ки эҳтиёт бошем, нигоҳ кунем, кӯдакҳоро назорат агир. Раис маҳалла ҳамсояро гуфта, ки масалан даротонро маҳкам кунем, эҳтиёт кунем, нигоҳ кунем кӯдакҳоро, ки набуроянд. Барои ҳамин таҳти назорат инам. Яке аз духтарони хонаводаи кушташуда дар ҳамин мактаб таҳсил мекардааст. Замони ҳузури мо дар ин ҷо намояндагони мақомоти тафтишотӣ ҳамсинфону омӯзгорони ӯро бозпурсӣ мекарданд. Волидони хонандагон ҳам барои ширкат дар ҷаласае дар робита ба қазия дар саҳни мактаб ҷамъ омада буданд. Марги зан бо се фарзандаш шоми ҷумъаи 5 сентябр рух додааст. Ба нақли ҳамсояҳо, ҷасади модару ду духтар ва як писарашро баъди 2 рӯз пайдо карданд. Шавҳари зан дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Русия буда, бо шунидани ҳодиса баргаштааст. Сабабу фарзияҳои ҳодиса маълум нест. Мақомоти расмӣ то ҳол қазияро шарҳ надоданд ва мегӯянд, чун тафтишот идома дорад, намехоҳанд ба он халал ворид шавад. Номуайянӣ ҳароси сокинонро бештар кардааст. Дар сафаре ба Ҷумҳурии Қирғизистон хабарнигори Радиои Озодӣ аз рӯзгори тоҷикони ин кишвар дидан кард. Ин сафар дар доираи як барномаи байнулмилалӣ ҷараён гирифт ва ҳадафаш таҳкими равобити дӯстона байни мардумони водии Фарғона аст. Аксари намояндагони тоҷикони Қирғизистон ба хабарнигори Радиои Озодӣ гуфтанд, ки дар рӯзҳои низоъ байни ду кишвар аҳволи сахте доштанд ва бо имзо шудани ҳуҷҷатҳои тақсими минтақаи баҳснок ва кушода шудани марзҳо бо Тоҷикистон ва хуб шудани равобит нафаси сабук кашиданд. Фарзон Муҳаммадӣ суҳбаташ бо тоҷикони муқими Қирғизистонро дар ин гузориш хулоса кардааст. Набиҷон Нодиров беш аз 30 сол боз дар шаҳри Уши Ҷумҳурии Қирғизистон пизишк аст ва шаҳрвандии ин кишварро дорад. Ба гуфтаи худаш, вай аз зодгоҳаш ноҳияи Лахши Тоҷикистон дар солҳои ҷанги дохилӣ ба Қирғизистон кӯчид ва дар ин ҷо муқимӣ шуд. Ин табиби тоҷик мегӯяд, тӯли ин солҳо робитаашро бо Тоҷикистон накандааст, вале муноқишаҳои марзӣ ба ҳаёти ӯ бетаъсир набудаанд. Қин шид. Мо қариб ҳар сол 2 бор 3 бор Тоҷикистон мерем, хештабора, фарзандҳомо Тоҷикистон. 4 сол баста шуд, 4 сол натонистем. Баъд як камтар бо кушода шуд, як бор боз рафтем, даъвои марзо бастагишта. Ин чойхонаи Помир аст дар шаҳри Уш. Тоҷикон ва тоҷикистониҳо одатан ин ҷо ҷамъ мешаванд. Зодагони вилояти Бадахшон дар даврони шӯравӣ бо баҳонаи кор дар коргоҳи нақлиётии Помир ба ин ҷо омадаанд. Ҳоло ба гуфтаи раҳбари тоҷикони вилояти Уш, 45 хонаводаи помирӣ дар ин шаҳр зиндагӣ доранд ва дар маҷмӯъ ба ҷамъияти тоҷикон 8000 нафар тоҷикони муқимӣ аъзо ҳастанд. Она, слава богу, она прошла. Мы тут же, как только открылись, я вот сама недавно вернулась из Фары. Худоро шукр, он маҳдудияте, ки дар давраи баста будани сарҳад ҷорӣ буд, бардошта шуд. Ман ба тозагӣ аз Исфара, аз осоишгоҳи Зумрад ва тамошои Хуҷанд баргаштам, чунки ин шаҳри бачагиҳои ман аст. Дидани ватан нафаси тоза мебахшад. Бо ифтихор аз он ҷумҳурие, ки зиндагӣ дорем, ватанро ёд мекунем ва ба нерӯи тозаи он ниёз дорем, мисли ҳар фарди дигар. На родине, да, как и для всех нормального человека. Ман дар фарози ду дарахти бузурги чанор қарор дорам. Мардуми минтақа таърихи дақиқи шинонидани ин дарахтонро намедонанд, вале мегӯянд, ки чандсад сол аст, ки ин дарахтон мавҷуд ҳастанду торафт бузургтар мешаванд. Як рамзи асосии мавҷудияти ин дарахтон барои мардуми маҳал дар он аст, ки дар як сӯи ин дарахтон маҳаллаи тоҷикнишин аст ва дар сӯи дигараш маҳаллаи қирғизтаборон дар деҳаи Правдаи ноҳияи Интимоқи вилояти Ош аст. Ва дар ин ҷо лаҳзаҳои шоди хешро мардуми ду маҳал бештар мегузаронанду бо ҳам ҷамъомадҳои зебо доир мекунанд. Тоҷикони ноҳияи Интимоқи Қирғизистон аксаран дар ҳамин ҷо таваллуд шудаанд ва гузаштагонашон дар асри 19 ба ин ҷо омадаанд. Ҳоло тақрибан 300 хонаводаи онҳо дар ин ҷо зиндагӣ мекунанд. Аке ман ҳозир 1770 соло бобикалном ума боша, инҷа 4-5 кас дига инҷа маинда ягон духтари тоҷик шидаи нест, ё ай қирғиз, ай қошқарӣ шидаги. Дар ҳамон ҷои мо қошқариё зан гуфтааст, бисёр шида рафтагӣ. Аксари онҳо бо сабабҳои гуногун аз водии Рашт ба ин ҷо кӯч бастаанд. Яке аз чунин оилаҳо хонаводаи Маҳмадшарифовҳо ҳастанд ва ба гуфтаашон, ҳарчанд ба Тоҷикистон кам мераванд, вале риштаи хешу табориро накандаанд. Хешомон дар ачаи хешои тоғоён, падари модариён ва хешош дар Ҷергатоли Қаротигин, ҳама Қаротигин рафт суҳбат мекарданд. Ҳамин сол Қармина рашт шуданд, ҳамон рӯзи шикодаги рӯз омадан, гузашта омад, бирафтанд хешомон ай Қаротигин, ҳамонҷо омадан, меҳмон шидан, рафт омад сӯзай. Ба гуфтаи тоҷикони Қирғизистон, баҳсу муноқишаҳои марзӣ ба ҳаёти онҳо таъсири зиёд нарасондааст ва аз ҷониби мақомоти Қирғизистон фишору азият надидаанд. Ҳаёти монда таъсираш акид мо дар инҷа зиндагӣ кунем, ягон чӣ шидаги нест. Давлатында ҳамқа раҳмат, ки то ҳамин органҳои ҳама аюл ҳукумат мегем, раисҳои чи ҳол аҳвол моя пурсида истода, одаморо мумкин ягон паника нашава, ҳамиё як чиз нашава. Зиндагии тоҷикони вилояти Ӯш ба ҳаёти мардуми Тоҷикистон монанд аст. Қисме аз онҳо ба муҳоҷирати меҳнатӣ мераванд ва қисме дигар бо деҳқониву чорводорӣ машғуланд. Дар корҳои давлатӣ ва ҷамъиятӣ низ фаъолона иштирок мекарданд. Ана худи манам, писарам ҳаминҷо хонд, коркуни давлатӣ буд. Духтарам як банкаба директор шуда кор мекунад. Ҳамаш ҷоҳо момон метиҳанд. Агар савод дошта бошӣ, худаш рафта ягон наоборот ёрӣ мерасонанд. Ҳама забон халқҳо, қирғизу, тоҷику, узбек, ҳамамо бо ҳамдигар бо иттифоқӣ зиндагӣ мекунем. Мегем, мана тӯи тамошоҳо мешавам, чӣ хеле корон боша, ҳамамо ягем. Вилояти Ӯши Ҷумҳурии Қирғизистон бо ду вилояти Тоҷикистон, Бадахшону Суғд, наздикӣ дорад. Моҳи марти имсол гузаргоҳҳои сарҳадӣ аввал ба самти вилояти Суғд боз шуданд ва баъдан бо вилояти Бадахшон. Тоҷикистону Қирғизистон тақрибан 1000 километр марзи муштарак доранд ва мардуми ду кишвар бо баҳонаи кор ва пайвандҳои хешутаборӣ ба ҳудудҳои ҳамдигар гузашта кору зиндагӣ мекунанд. Онҳо мегӯянд, урфу одат ва муҳити ба ҳам монанд сабаби пойдории дӯстӣ дар ин минтақа аст. Ҳарчанд солҳо бар сари обу замин ва роҳу дигар ниёзи зиндагӣ бо ҳам баҳсу муноқиша доштанд, акнун аз сулҳу ҳамзистӣ мегӯянд. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ аз шаҳри Ӯши Ҷумҳурии Қирғизистон. Дар Амрико имрӯз қарор аст дар музоядаи як моли гарон ва хеле рамзӣ ба фурӯш гузошта шавад. Мақомоти амрикоӣ бовар доранд, ки Амадея як яхтаи бузурге ба олигархи наздики Путин Сулаймон Каримов марбут аст ва ин соҳибкори сарватманд дар хилофкориҳои фаромиллӣ гумонбар аст. Аммо ин намояндаи ширкати Роснефт Эдуард Худаянтов худро молики киштӣ меномад. Ҷузъиёт аз ҳамкорам Хиромон Бақозода. Пешбинӣ мешавад, ки имрӯз дар пайи баҳси сесола як киштӣ ё яхтаи баробар бо 325 миллион доллар дар Амрико ба фурӯш бароварда мешавад. Ин киштӣ соли 2022 бо амри Вазорати адлияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳабс шуда буд. Тахмин меравад, ки соҳиби он сармоядори рус Сулаймон Каримов аст, ки мавриди таҳрим қарор гирифтааст. Аммо Эдуард Худайнатов, собиқ мақомдори ширкати Роснефти Русия, иддао дорад, ки ӯ соҳиби ин киштӣ мебошад. Киштии Амадея 106 метр тӯл дошта, дар он имкони нишастани чархбол вуҷуд дорад. Дар соли 2022 Вазорати адлияи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико таъкид намуд, ки Амадея моли Сулаймон Каримов мебошад, ки барои ба истилоҳ дасисаҳои миқёси ҷаҳонӣ мавриди таҳрим қарор гирифтааст. Бо амри вазорат киштӣ дар Фиҷи боздошт шуда, ба Амрико интиқол ёфт. Аммо собиқ корманди ширкати русии Роснефт Худайнатов иддао кард, ки киштӣ аз ӯст. Додгоҳи сесола моҳи марти соли равон аз Вазорати адлияи Амрико пуштибонӣ намуда, дастур дод, ки Амадея дар музояда ба фурӯш гузошта шавад. То кунун вокуниши Худайнатов ба ин ҳукми додгоҳ дастрас нашудааст, аммо вакилони ӯ исрор меварзанд, ки фурӯши киштӣ дуруст нест ва дар ҳоли пирӯзии онҳо дар додгоҳи истинофӣ ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико маҷбур мешавад, ки нархи киштиро ба Худайнатов ҷуброн кунад. Онҳо бовар надоранд, ки касе ба ин киштӣ таваҷҷӯҳ нишон хоҳад дод. Коршиносон мегӯянд, фурӯши киштӣ гардиши ҷиддии маъмурияти Доналд Трамп мебошад, ки чандин барномаи ҷаҳонии мубориза бо фасод ва шустушӯи ҷаҳонии пулро бастааст. Дар ҳамин ҷои нашри барномаи Ахбори Озодӣ ба итмом мерасад. Сипос, ки то ин лаҳза бо мо будед. Барои хабарҳои бештар лутфан саре бизанед ба сомонаи озодӣ.орг. Инчунин аз саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоии Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук истифода кунед. Агар худи шумо ҳам шоҳиди кадом хабар ё ҳодисае будед, лутфан бо Радиои Озодӣ дар миён гузоред. Сипос ва Худо нигаҳдор.